дар имрӯза видео ду та хонаи 110,000 сума дорем. Ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. 8 та хона шуморо интизор дӯстон. Марҳамат тамошо кунед. дӯстони азиз, худто медонед ки Саудо ТВ яъне ки рӯзу рӯз хонаҳоро зиёд савдо кардем. Не толка дар YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Telegram. Хулоса ки кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен, дар WhatsApp нависен. ҳатто омада аз пеш навор мекунем, ба зудӣ савдо мекунем. Чӣ гуфтанем дӯстон? Кадомитон хона рӯй мекунен, ҳамин адресҳои хонаҳотонро хоҳиш мекунем пурра карда нависонен. нархи хонаҳотонро нархҳое монанд ки арзанда бошаву савдо шавад дӯстон. И чӣ гапай? баъзе нафарҳо хона 300 тай, 450 тай мемонанд. бародаро, фикри мардуми камбағалам бикунед. навора шурӯъ мекунам, то охир тамошо кунед. ширкати Акай Нозима хушу гӯш кунед. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен? ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. яъне ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортонро қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад дӯстон. ба куҷо меравад? ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад дӯстон. 4 та WhatsApp-шона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки баротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бачаи азиз, ба дили пур аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаи азиз, ва нафарое ки ҳамин YouTube канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметавонед, ҳамин Саудо ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳамин Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қати мисол гузошта мешавад. марҳамат ина отдельно мегузорем. гузарен силкаи ҳамин Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай. бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ дӯстони азиз. видео эълон сар мешавад дӯстон. яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да коргар дар кораи 2 кас ёки 3 кас коргар дар кораи кори бетонрезӣ дорам мега ва семенблокчинӣ. рӯзикорӣ пулшон метем, мақсад ки розишон мекунем, суми соз метем мега. ина WhatsApp мо нависен. кадомитон дӯстон ранги ма камтар беҳунартарен ку ёки нафарое ки мисол эҳтиёҷ ба кор дорен хушобаҳолтон, ина ми акада нависен, шуморо бо кори рӯзона таъмин мекунад дӯстон. марҳамат нависен. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. одамое ки аз ноҳияи дӯстӣ хона харен, пас нигоҳ кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, ноҳияи дӯстӣ, ҷамоати хуррамдиёр, деҳаи дашти Работ. хулоса 12 сотиқ замин, 4 дар хона, 350,000 сум арзиш. ин тарафо ҷое ҳаст ки мақсад ки молҳол мекунен, агародкорӣ мекунен, хулоса меҳнат мекунен. деҳада хулоса об ҳастаи свет ҳастаи ҳозираша мега доимӣ аймода мега. ҳуҷҷатҳои 100% дорад. 4 дар хона, 2 та коридор, 2 та анҷомхона, дегдонхона, оғилхона, навес. ай ду тараф роҳ дорем. хулоса дӯстон нигоҳ кунед чӣ хел ҷои зур, ҷошам ободаи шароитҳои беҳтарин дора. и хеле нарха бинед. 350 та шумо буд мешен пони мегирен, просто зинагира чотки сар мекунем. бачо аз думи канали мо ҳозир занг мезанем, барем бинем бигиренаш. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамин Ваҳдат як ҷои обод дора, Симиганҷ мегӯяд дӯстон. нигоҳ кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Диамон. 630,000 сум арзиш. 630,000 сомон арзиш. 8 сотиқ замин, 5 дар хона, аз дарвозаи Ромид 7 километр дур. об свет дора, мактаб, масҷид наздикиш дорад.
раҳи калон пешаштай 5 дар хона, 3 хонаи 5 ба 3, меҳмонхонаи 7 ба 3, 1 хонаи спанни 4 ба 3, ҳамом дарунашда, 2 подвал, анҷомхона, ошхона, оғули калон, оғули замонавӣ 10 ба 5 хона бо кирпич сохтагиай, дарахтҳои мевадиҳанда, шароитҳои соз дора, документош 100% ай. 630,000 занг зарем бачаҳо. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ 110,000 сомона. шаҳри Кӯлоб мерен. 6 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай, назди бунгоҳи тиббӣ ва мактаби 1. калидор, яъне ки барои 3 дар хона ва 1 калидор дӯстон бетон рехтагӣ тайёр. 110 арзиш бо муомила. шаҳри Кӯлоб дӯстон, назди бунгоҳи тиббӣ ва мактаби 1 ва мактаб. хулоса дӯстон, барои калидор ва 3 хона бетон рехтагӣ 110 та занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигие ки дар Душанбе 210,000 мегам. 6 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай, 210,000 сум арзиш. дар Душанбе дар Султонобод қарор дорад. дӯстон азиз, хоб ҳавли тайёр, шкатур кардагӣ, дару тиреза часпондагӣ, 3 дар хона дора, кухни ҳамом дора, 210,000 арзиш дора. яъне ки ака дарини шаҳр нестая. нигоҳ кунед, просто ҳавош тоза дӯстон. хеле як тараф кӯҳнимай, бо ҳавои тоза. шаҳра медонед ки любой ҷоша обод кардастан, бо далчи обод мешавад. худо хоҳад, агар лозим бошад занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ бошад дӯстони азиз, яъне ки 210,000 сомон арзиш, 5 дар хона, 8 сотиқ замин, деҳаи Чимтоли, ноҳияи Муъминобод дар қарор дора. 5 хонага, подвал, баня, кухни дора. яъне ки дарунашда баня, кухни шая 5 хона дора, плюс подвалш дора. 8 сотиқ замин дора, 5 дар хона, деҳаи Чимтоли, ноҳияи Муъминобод, арзиш 210,000 сум. ина марамад дӯстон, агар ки лозимтон боша, боқимонда маълумотро бигирен аз думи канали Саудо ТВ. дӯстон, лайкҳоро монен, подписатсия кунен, чизе ки дар кораи комментария кунен. худо хоҳад, бо далчи мо дар хизмат. ҳамин чӣ қадар дастгирӣ шава, ҳамин лайкҳои шумо як дастгирии калон нисбати Саудо ТВ. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. 179,000 сомон хона. ин хона дар гиҷоҳай. ин ҳамин ҳолат ноҳияи Данғара, 8 сотиқа, 3 хонага, деҳаи Чаманоро, обсвет плюс масҷид плюс мактабаш камтар дурай мегане ки хоб 2 хона бо калидору веранд таъмир
нимкула таъмирай. Хай як хонаш дӯстон иша бо занг занен пурсоншен ина маҳалла ина раста 179 та ноҳияи Данғара деҳаи чанд маноро дӯстон занг занед. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшие ки дар ноҳияи Рӯдакиай. 1.5 сотиқ замин дораву 3 дар хона дорад. Дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Истиқлолӣ 4 хона қарор дорад дар павароти фабрика. Истиқлолӣ 4.5 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 калидор, баня дар дарунаш, ягон мошин боша болои алиш, яъне ки сумбута мега болои алиш мекунем. خب 310 تا معلوماتی باقی مونده را بگیرین. و دوستان مگذاریم با هشتمین خانه نزدیک حولگی که 110,000 سومانه. 9 سوتیق زمین، 5 در خانه، اینه که بیتونای خانه ها ریختگی، دههای توتو 5 خانگاه، 9 سوتیقه، 10 کیلومتر از شهر کلوب. دههای توتو در شاهراه بین المللی شروباد، پامیر خیتایی. گردی خانه محکم، دروازه با صفت، بیتون خانه ها و کلادوفکا ریختگی، 110 تا ارزش. دوستان عزیز نوار ما جنبه شید. چیزی که بعد همش موندیم ما واتساپ میگذارم، شاید اگه خانه فروشی باشه حتی اومده از پیش ویدیوش میکنیم مراجعت کرده میتونیم. بچه عزیز سایت های ما بسیاره، یوتیوب، تیک توک، اینستاگرام، فیسبوک، دیگه سایت ها واتساپ دانایسین. ما در خدمت شما. لایک کنین، подписаться کنین، زنده باشین.